салом бародари азизам Қадаммурод. саломи мара қабул кун. саломи дӯстмурод. Қадаммуродҷон, дӯсти азизам, ҳар вақте ки мара медидӣ Қадаммурод бо ҳамроҳи дӯстмурод мегуфтӣ та акаи мода ака мемонӣ, ягон вай нест. чаро мо танҳо намемонем? иншоалло ки дар бартем акаҷон. ма чӣ гуфтанем? фақат дуо мекунем дар ҳаққат ки худованди бузург соқу саломат бошӣ, дар балниса будӣ, рафта будӣ, мақсад ки чӣ дард буда ки худат медонӣ, худои тори сарат. ҳар дарде ки мешава имтиҳони худовандиай акаҷони ма Қадамҷон. иншоалло ки худованд бузургай. ай даргоҳи худованд дуо мекунем ки мушкилотро осон бигардона. ҳеҷ гап нест. пулдорию нодорӣ и гап нест. И гапа бояд мо умуман фикр накунем. И гапа ки мақсад ки и фикр ай сарат бурор. мо дар бартем акаҷон. ягон майда зиқ наша. ҳар вақте ки ту занг мезадӣ Саъдиву дигар бародаро мақсад бидан дар пешмон дидмон реш мешид. ҳамун шаврӯз мо камтарак ака бугем халқада залог бидем. ҳамун шаврӯз албатта мо дар фикри ту будем ки фалон рӯз фалон мерем гуфта. мақсад ки иншоалло ки ҳамаш хуб мешава акаҷон. фақат дил та ба қувват биги ака дил та ба қувват биги. худованд худаш аст. худованд бузургай. и қайёру рафиқо дар бартан. ҳеҷ гап нест. хамиқе ки гуфтӣ ки мақсад ягон ёр рафиқам занг назад. ҳамун шамо рӯз моҳи шарифи рамазон буда. ама мақсад телефоношон киштагиву мақсад дар тобову назомати худованд буданд. мақсад 11 моҳи гуноҳҳошона дар ин моҳи шарифи рамазон бисёр рафиқое ки буданд мегуфтанд биё телефономона мекишему мақсад тобову назомат мекунем. ҳеҷ гап нест ака. ягон кас хафа набош. ҳама хубай акаҷони ма. ягон кас хафа набош. дилта сиёҳ ҳам нагӣ. худованд бузургай. ҳама ай пешай бо. иншоалло ай пешай ҳамаш. зинда бошӣ, сарбаланд бошӣ, хунобод бошӣ. ба янгаи меҳрубон даргоҳи худованд дуо мекунем ки худованд қувваташ бита, сабрш бита. акаи моро янгаи азиз хушрӯ нигоҳ кун. ман медонам ки янгамам умри дубора худат гуфтагӣ бадаят ки ҳама дар деҳа гуфтагие ки оилаи мара худованд умри дубора додагия. ман ака ай соле ки худата мешиносам ҳар сол як проблемаи вазбинда ҳасти. худованд нигоҳбонат боша. ҳар сол як проблемае мекунӣ ки ба қапинги ҳам хелӣ шид. карантиндам ҳамтарӣ. ӯ соли дигар айдурунда як мор гирифтан. мақсад мори калон буд. ҳамамонда мақсад нишон додӣ ба телефонот нишон додӣ дидем чӣ хел мақсад азоб кашидӣ. як мори калон. ва баъд ман нарафтам ягон бор хонаи шумо. рӯи нақлҳои худат бисёри баъд гап мезанӣ нақл мекунӣ ки мақсад на хонаи ман пуштамда қабристон. акаҷони ман илтимос аймон як аймои додарад як насиҳат. ҳар вақт хонат мерӣ як чира хон ки ба ҳаққи гузаштагиҳо ба ҳаққи бузургворое ки мақсад хонаи тай пушти хоната бузургвор қабристонай. қабристона эҳтиром ку, эҳтиёт ку акаҷони ман. илтимос дар қабристон эҳтиёт бош. мегӯ ки дар замин оҳиста поимон ки касон хобидаанд барои ҳамоқа эҳтиёт кардан дар кор. ҳама вақт эҳтиёт кардан дар кор. ана соли дигариш янгама сел бурд. бидавем ки мақсад паропар шид. мақсад ина саиҷони диюф рафт ба навор гирифт ки чӣ гапҳо чӣ хабара буд. мардумам дарак доранд. акаҷони ман худат ака ҳамин хел одаме ҳастӣ ки худованд тара ҳамин хел сохтагӣ акаҷон ака. худованд айҷа ису бадша хубу неку рӯзҳои хотирмону дуо мекунем ки ай пеш боша акаҷони ман. ҳеҷ гоҳ зиқ наша. аҳру ҳафтода наша. мо дар бартем. мо амина бовар кунед хоне дар худи фархор дар хизмати халқем. инами омадем. иншоалло ки худованди бузург бо соқу саломат мешӣ дар хизмати халқ бошӣ. худованд худаш аст. бо дар хизмати халқ бош. ҳама вақт дар хизмати халқ бош. худованд худаш мақсад ки туғурӣ мекунад. ӯ бародармон ман хурдтарак будам мегуфта ки мехондам ҳамин шеъроро мехондам. мега ки ҳарчи ӯ аз моли дунё дошт дод қитъаи балху бухоро дошт дод. мегуфтам ираби мегуфтам ё ҳамин шоир девона ё ма девонаам ки гапҳоиро намефаҳмам. лекин ки баъд ина мефаҳмам одам ки ай ҳама чӣ ки сер мешидай
دیگه برای خداوند سیر میکنه. خداوند هم خیلی سیرت میکنه که اکجونی ما دیگه یکم چیز پروام نداری، نه پروای مال داری، نه پروای ماشین داری، نه پروای لباس داری، نه پروای همین. فقط خدا را زوره میکنی که مملکت تنج باشه، آباد باشه، تنج باشم و خدای خما زوره کنم. این همین خیلی بده. انا وقت بعد سیر میشی، پل در کیسه هست نیست درک نداری، دیگه نمیگی که من پل دارم یا که پل ندارم یا که. برای هم میگم خداوند بزرگ سیر میکنه، هممون خداوند بزرگ سیر میکنه، چشمونو سیر کنه. هم وقتی که چشم آدم سیر میشیده بعد دیگه مقصد که بعد همو هر چی او از مال دنیا داشت داد میشیده، بعد دیگه در نظر دی چی نمیتوفته میگفته. برای هم خداوند بزرگ گپ بسیار نمیکنم. ساق سلامت باشی اکجونم قدم مراد جان، سربلند باشی. خداوند بازم سلامتی تا برقرار بگردونه. همه وقت در خدمت خلق باشی. باقی سربلند خانواده باشین. برادرای عزیز زنده باشین، که جای باشین نباشین. خداوند یارو مددگاری همون باشه. زنده باشین.